Братчика, куда Инстаграм, братан, Халид? Наура бгико, наушчуда. Матинҷон. Братчика сагира. Ганда шухай. Пацани шухай. Багира барадаш. Банос, тамагрезону мами. Ами холи мана чӣ гуфта? Ами накире банос, нахали кумат бахтан мега. Банос, куда китай май? Уча друг маза тамагрезону. Оли нигоҳ кун бо видеоро, оли видео. Оли ами видеоро мебинам мега. Оли маза тамагрезону. Телефон падид. Братишка, не в обиду, братишка. Это чисто, да. Так ты красавчик, звезда в натуре. вай вақти бадарам ту хондаста 11 сол мактаб хонди 6 сол мединистут 3 сол диплом олӣ кади 2 солига практика гузашти сағира пенсия бро мешавад пенсия бро хеле 29 солаи 43 сол хонда ба фикрам барахта ягон ҷубор ҷар ка бара хондам гидалши ягон чӣ меш امشب دیدیش دیدمش ترام دیدیش دلت تنگ شده بود همیشه دلم تنگ شد که نفس ما ببینیم برو وردم ولی این فقط از دور بود خیلی دور بود 2 متر چرا دوباره داری گریه میکنی چی گریه نکنم آخه قدر خدا خردگی ما برو خسته نشدی از بس منتظر موندی نه ما دا عقل نیست ولی اومد فکر نمیکنه ما دا فر نداره فکر کنه یا فکر نکنه تو حتی به عکسش هم قانعی چرا خیلی که چیکار میکنی دیگه از زندگی اون کنار یکی دیگه خوشه میدونم همه گپی ترا میگه تو دیوونه ای بچه söz gazda çıkılı gazda isti. Takip fahmidi. Kur agar bino shua yakın piyok dasme partiya nozkash agar milyoneram shua hiç vaqt nosi kisish nime partiya яда кор ҷофтам намере кор кунӣ сағира муъминобод мере заводи самбақада пингвинг мечаронӣ агарданошон банд мекунӣ пингвингора сар абед бега да рӯз як бор мечаронишон заводи дигари мо заводи чия заводи нахатшурак давҷа мере қуртун шикастагира кле мекунӣ баъд як кори дигаре барои то ки да як тавақ орзуқ мегирӣ аэропорт мере хайхай мекунӣ кори пасед мо ҳам яки семенблокҳои шикастагӣ дрибдагӣ тика-тикара сварка кардам дар кор агар маъқул бошад бинависон данишка ҳамин туё да аҳамият дода боша агар даводави дигонаҳои арӯс ай арӯста бисёртар ай баъд дига ҳамин рӯзи тӯи ки ай қафои арӯс миёян ҳар якта миёя ҳамин чиз геофтагия дар рӯз задагия ялтирас кадеста шай бечора дар бари арӯс истодагӣ дига иша нигоҳ мекунам ва иша нигоҳ мекунам иша нигоҳ мекунам пушаймони зор ҳамин кам тарак падашидим чи гуфта хеле бакли дрын ба дунуқча мехӯрам духтараки хушрӯ намерем ягон ҷо ужин кунем мушки мара ма медони чӣ дорам чӣ дорӣ папарин дорам хиёлем ягон қаду бас дорӣ ма ҳам дар ин шаҳр бисёр чӣ дорам 3-4 бизнес 3-4 хона он ҳамун лексус чоам аймай ине легатоам ку аймай чо кади зиқ шидӣ инами ҳозир ҷудо шудаем ҷудо шудаем тира чо кард дилем дар ҳар ди ту месӯзад дар падари ҳар ду Так, ассалому алейкум, бародарои азиз. Расидам рӯзе ки ҳамат бояд бидонин гиви ма сар шид. Так, гӯш кинед чӣ кор кардан дар кор. Мошинои гива нишонтон метам аввал. Бародаро, инаи барои далбаёбое ки лайк мемонанд. Унауш барои далбаёбое ки комментария мекунанд. Ҳоваиш барои далбаёбое ки падилитса мекунанд. Ису полни барои далбаёбое ки ҳами видеои мара сторис мекунанд, маро паминат мекунанд. Хоб чӣ гуфтанем? Кадомоид ки далбаё бен мехоҳед дар гив ма иштирок кунед, ина марҳамат мошином гив 3 рӯз мезгара. салом, шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз.
кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. интихоби мо корти Тинкофф. барои дархост намудани корти Тинкофф ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва ё тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. салом, шумо дар бораи корти Тинкофф маълумот доред? агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. интиқол додан то 20,000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинкофф бефоиз. кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. интихоби мо корти Тинкофф. барои дархост намудани корти Тинкофф ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва ё тариқи WhatsApp муроҷиат кунед.